давоми гуфтори романи фирдавсӣ итмоми шоҳнома. дар сояи ҳимояти Ҳусайни Қутайб, осуда аз ғами ризқу рӯзӣ ва қариб фориғ аз ташвишҳои зиндагӣ, шоир тамоман ғарқи назми шоҳнома гардид. аз ҳуҷраи худ фақат барои намоз мебаромад ва шаб аз нисфи шаб то салои намози бомдод ягон 4 соат мехобиду бас. бо як нишастан 7-8 соат аз сари кор барнамехост. рӯз дар миён як бор ба соҳили Кашафрут фуромада соате гардиш мекард. насими серуни руд ба асабҳои хасташудаи ӯ оромӣ мебахшиданд. пирии бераҳм ба тани вай панҷа меёзонд. шоир аз наздик расидани нотавонии пиронсолӣ дар ҳарос ва ба вафои умр эман не ба итмоми китоби бузург худ шитоб мекард. сол ба сол костани нури чашмонаш ва шунавоии гӯшаш низ ӯро ба хавотир меандохт. барои ҳифзи биниши чашм вай қиссаҳои шоҳномаи Мансурро то рафт бештар ба ҳамсараш мехононд. ба ҳамин тарз вай пас аз 18 соли меҳнати муттасил дар октябри соли 994 нусхаи аввалини шоҳномаро ба охир расонид. октябр ба моҳи форсии Исфандармад рост меомад ва нигориши китоб дар рӯзи 25 ҳамин моҳ поён ёфт, ки он рӯз муборак ва рӯзи толеи нек ҳисоб меёфт. бинобар ин шоир ва аҳли хонаводаи ӯ ба итмоми шоҳнома дар ин рӯз шодӣ мекарданд. фотимабону ба шодиёна 100 дирам пул ба беваю бечорагон ва ятимон бахшиш кард ва ба баъзе аз онҳо сару либос низ дод. дӯстон ва мухлисони шоир хабари хушро шунида ба ҳадияву тӯҳфаҳо ба муборакбодаш меомаданд. 3 рӯз пай дар ҳам дар боғи ӯ маҷлисҳои зиёфат баргузор мешуданд. фирдавсӣ шод буд, аммо бинандаи зирак метавонист пай барад, ки шодии ӯ андешаолуд ва андӯҳомез аст ва ин кайфияти шоир сабабҳои ҷиддии худро дошт. чанде пеш сипоҳсолори нави Хӯросон Маҳмуд ибни Сабуктегин ҳомии шоир Ҳусайни Қутайбро бо гуноҳи ёрӣ надодан дар ҷанги зидди Абуалии Симҷурии Осӣ аз ҳукумати Тус маъзул ва ҳабс карда ба зиндон андохт. ба ҷои ӯ Арслон Ҷозиб номе аз лашкариёни Маҳмуд ҳокими Тус таъин карда шуд. ин ҳоким хироҷро зиёд кард. хироҷи Фирдавсӣ ҳам, ки Қутайб шоирро аз он озод намуда буд, аз нав барқарор ва як қисми хироҷҳои пештараи напардохтааш аз вай бозхост карда шуд. шоири пирсол, ки ба наздики сари теғи шастааш омада ва акнун умр анқариб ба дасташ ба ҷои инон асо додани буд, бечорагию бенавоӣ дарашро мекуфт. аз мобайн 2 сол гузашт. фирдавсӣ баъд аз адои хироҷҳо тиҳидаст монд. гӯё бар қасд зимистон ҳам он сол сахт омад. ҳолон ки шоир барои зимистон аз ваҷҳи озуқа захираи қазоӣ фароҳам оварда натавониста буд. намондам на мақсуду ҳезум на ҷав, на чизе падид аст то ҷавдарав. бо аламу яъс шиква мекунад шоир дар шоҳнома, он ҷо ки аз вазъи рӯзгораш сухан меронд. ба ин ғами ӯ баъзе носозиҳои хонаводагӣ низ зам мешуд. монанди ҳар падари дигар, Фирдавсӣ ҳам орзу дошт, ки дар пирияш писари ягонаи ӯ такягоҳаш мешавад.
аммо аз бахти бад ҳушанг ҳатто баъди зандор шудану фарзанд ёфтанаш ҳам айёшиву ҳарзагардии худро тарк намекард. ба шуғли мулкдорӣ, ба кору бори рӯзгор на майле дошт ва на лаёқате. ба болои ин вай мудом аз падараш шикоят мекард, ки умри худро сарви қиссанависӣ карда, ҳама кори дигарро яксу гузошт ва оқибат ҳоли хонаводаро ба табоҳӣ овард. ба падар таънаҳо мезад, ки чаро ту ба ҷои қиссаи пардози бесуд қасидаҳо ба номи ҳокимон нагуфтиву намегӯӣ ва аз онҳо монанди фалону фалон шоирони қасидагӯй бахшишу атоҳо намегирӣ, ки агар чунин мекардӣ, имрӯз мо шояд ба нозу неъмат мезистем. ин таънаҳои фарзанди носипос бар дили хастаи падар захмҳои дарднок мезад. аламнок аст вақте ки фарзандон аз мақсуду омоли волидайн бегонаанд ва онро намефаҳманд. шоир дилтангу маълул дар ҳуҷраи даруни боғаш худро ҳабси ихтиёрӣ намуда, ҳафтаҳо аз он берун намеомад ва намозашро ҳам дар ҳамон ҳуҷра мехонд. дар хона ғамгусораш танҳо фотимабону буд, ки кӯшиш мекард ӯро тасаллӣ диҳад. вай шавҳарашро аз дер ё зуд дигаргун шудани аҳволи ғамангез ва фаро расидани рӯзҳои хуш умедвор месохт. манижа қариб ҳар рӯз аз мактаби духтарона баргашта назди падараш медаромад ва сабақҳои навашро ё шеърҳои аз модар ёдгирифтаашро мехонду бо чахчахи худ як қадар дили ғамзадаи падарро хуш мекард. гоҳ-гоҳ ҳамдуллоҳи найсонӣ ё абусолеҳи меҳтар омада бо шоир шоҳмод мебохтанд. бо фандаи шодобӣ аббос ҳам ба назди фирдавсӣ омаду рафт дошт. вай сипосу миннатдории худро аз фирдавсӣ, ки ӯро аз зиндон озод кунонида буд, бо ҳамин изҳор мекард, ки ҳафтае як бор ду бор ба бош омада аз шоир толиби хизмат мешуд ва ҳар хизматеро, ки вай аз ваҷҳи обу ҳезум ё корҳои боғу роғ лозим донаду фармояд ба ҷо меовард. достонҳои ҷудогонаи шоҳнома тавассути нусхабардориҳо паҳн шуда буданд. онҳоро дар маҳфилҳои фозилону давраҳои қиссадӯстони тус ва шаҳрҳои дигар бо шавқу ҳавас мехонданд. аммо касе намепурсид, ки созандаи он достонҳо ба чӣ ҳол аст. насиби шоир аз достонҳояш таҳсину офарин буду бас, дигар ҳеҷ. оре, ба таҳсину офарин ҳеҷ кас хасисӣ намекунад, дар сурате ки хушнависон бо нусхабардорӣ ва фурӯши баъзе достонҳои шоир музде меёфтанд. шоири асилзодаи ҳиматбаланд то вақтҳои охир аз чаканафурӯшии асараш ор кард. агар аз ҷои музд таклиф шавад, ҳам қабул наменамуд. фақат акнун аз фишори муҳтоҷӣ агар харидоре пайдо мешуд, ӯ ба фурӯхтани китобаш розӣ буд, вале куҷост чунин харидор? аммо шоирро аз ҳар чӣ бештар тақдири ояндаи шоҳномааш пареншохотир месохт. дар мамлакат талотуб, хараҷу мараҷ, туркони қарахонӣ, сомониён, ғазнавиён дар ҷангу ҷадол, ҳар гуна саркашон, толибони ҳокимият, теғкашии сари ҳамдигар, дар гӯшаю канорҳо дастаҳои ғоратгорон ба такопӯ буданд. онҳо дам ба дам ба тус ҳам дасти ғорату куштор меозонданд. ҷону моли ҳеҷ кас дар амон нест. мумкин аст
дар як соати машъум аз шарри онҳо ба шоир фалокате расаду шоҳнома ҳам дастбурди ҳаводис гардад, ё ки агар нохост худаш бимирад, охир аҷал доим бар сари чун ӯ пири нотавон қоим аст. Он гоҳ китоби вай, самараи ранҷи бисёрсолаи вай чӣ мешавад? замона ва анъана чунин буд, ки китобе агар ба номи амире шоҳе нигошта ё ба вай бахшида нашаваду аз тарафи вай тақдир наёбад, эътибор пайдо намекард ва аксаран пора пора дар дасти ҳар кас парешон монда ва ҳатто фаромӯш мегардид. фирдавсӣ метарсид, ки мабудо чунин қисмати бадфарҷом насиби китоби бузурги вай ҳам шавад. ба куҷо ва ба кӣ бояд паноҳ бурд? китобро чӣ гуна аз дасти ҳаводис наҷот дод? дӯстон, хусусан муҳаммади лашкарӣ ба шоир маслиҳат медоданд, ки ба Шероз ё Рай ё Ироқ бираваду ба яке аз ҳукмдорони бувайҳӣ паноҳад. дар қаламрави бувайҳиён нисбатан осудагист, агарчи назар ба хабарҳои расида ин вақтҳо амир Баҳоудавла бо бародари ёғияш машғули ҷанг будааст. бувайҳиёнро илмдӯст ва шоирпарвар мегӯянд. чунончи маълум аст, ки як вақт амир ба шоири араб Мутанаббӣ атои шигифт оваре бахшидааст, ки ҳаргиз ҳеҷ шоире аз ҳеҷ амире он миқдор ато нагирифтааст. ё боз Абуфарҷӣ, олими исфаҳонӣ, вай барои китобе ки дар бораи шоирони қадими араб навишта буд, аз амир ҳамвазни китобаш тилло гирифта буд. дар байни тусиён дар бораи Муҳаммад ибни Исмоили Аскофӣ ном ноиби амири Бувайҳӣ дар Бағдод гуфтугӯҳо буд. вай гӯё на фақат соҳиб мақоми муқтадир ва хеле тавонгар, балки шеърдӯст ва шоирпарвар ҳам будааст. дӯстони фирдавсӣ бо паноҳи ҳамин Аскофӣ рафтани ӯро низ маслиҳат медоданд, вале бедаъват ба даргоҳи ҳокиме рафтанро иззати нафси шоир қабул намекард.